Нави худро ба шумо қироат мекунам. Орзу шодӣ беҳад инсони заминӣ. Гаҳе ман аз паси банда намудам ғайбату ханда, гаҳе ҳақ, гаҳ дурӯғ гуфтам. Худовандо, гунаҳгорам, ту донӣ, ман намедонам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ бошад. Даставвал саломи худма ки расондум. Бародарое ки комментара менависанд: «Э, риш ку, риш ку?» Дарав барои ҳамо аввал саволро ҷавоб битум. Нависени шумо: «Э, ришут ку? Ту чанд бора ҳаҷ мери, меои, ришут ку?» Ин гапи шумо. Анака дар ҷавоби гапи шумо ман ҷавоб медам. Бародарои азиз, хоҳе ки тинч дар байни халқ, дар байни ҷомеа умр ба сар бубарӣ, тинҷу амн бошӣ, ғуломи қонун бош. Ин гапа ё то набурен. Ягон нафар ай қонун дур гирехта наметавонад. Қонун барои ҳама қонун ай, барои ҳама як ай, фарқ надорад, ту шоҳ бошӣ, хоҳ гадо, қонун қонун ай. Дар назди қонун ҳамаи мо гарданамон аймои сарда бурикай дар назди қонун. Ира фаромӯш накунед. Ина гап саволтона натена мешавам, ина ҷавобша додам. Зиндаву сарбаланд бошед. Чизе ки қонун бугя. Ана, дӯстои азиз, бародарои қадрдон, як шоири бузург, ки ай соли, дар назди Парвардигор дурӯғгӯ нашам, 2003 мумкин ки ман рафтуомада қатъи устод сар карда бошам. И тағоӣ Акмал Ҷумаев буданд, родной тағоиш мешиданд. Ана, орзу шодӣ беҳад инсони заминӣ, беҳад инсоне ки мӯрчара озор намедодагӣ одамо буданд. Бовар кунед, ҳар куҷое ки мара медид, фақат насиҳат мекард, ки фарзандам, ин хеле кун, ин хеле мешавад, ин хеле кун, ин хеле мешавад, ин хеле кун, ин хеле мешавад. Бовар кунед, шунидам, ки ама вақти коронавирус ҳамута дилашда залал кардам, тамта инфаркт гирифта, инфаркт ҷақидаша мурдай. Бовар кунед, зиқам шидам. Худованд ҷоша ҷаннат кана. Вале бисёр одамо мумкин надонанд, ки хеле шоир буд. Мо ири акмора дидесем, и бениҳоят ҳам шоир, ҳам одами волои воло буд. Ина шеъроша Муҳаммадрофеи Кароматуллам хондагиай. Ону бечораву танҳо, яке лаб ташна дар саро, яке бедард, бепарво. Аҷаб дунёст ин дунё. Бо ма китоби худша, ина ғазалиёча мемонам, китобоша мемонам. Ин бисёр бисёр китобо дорад. Ина бо худаш ҳами шеърша худаш хондага. Ина тамошо кунеду бибинед. Худованд ҷош ҷаннат шавад. Дуогӯ бошед, бародарои азиз, дар ҳаққи ҳам устод бигем, ҳам тағоӣ бигем, ҳам ака бигем. Бисёр бисёр кинои мода совет медод, ки бачам, ини хеле кинед, ини хеле мешавад, ини хеле кинед, ини хеле мешавад. Бовар мекунед, шавае мешид, ки қатъи Акмал Ҷумаев сценария ягон чи менавистем, то рӯза ина хоб, бовар кунед, хона то рӯза ман қатъи намеодам. Семечка хӯрда мештем, фақат насиҳат мекард, мо семечка мехӯрдему Акмал Ҷумаев мегуфтем: «Хеле бинависӣ, хеле бинависӣ». Бо вай совет медод, ки ини хеле кинем, бачаҳом, ин хеле мешавад, ини хеле кинем, ин хеле мешавад. Мақсад ки совет медод мода. Худованди бузург ҷош ҷаннат шавад, ай ҳавзи Кавсар серобуш кана. Пока Парвардигоро, ҳар гуноҳе карда, Худованди бузург гуноҳоша афв бигардонад. Умри мо як рӯз бар мо бевафогӣ мекунад. Ана, бародарои азиз, мардаке ба қувват буд. Хай, як вақт меомад, мегуфтам: «Почом кам кам ғам метаву». Ай худи я асосан ваян дар раҳи Ленинобод мере, қариби Айнида, Дарғ гуфтани қишлоқ айку, эне Дарғ не, вай Сарвода, Сарвода, ай Сарводан унамон калаки бум обзагӣ, чойни ки чой дам карги, ҳами ҳамиёро ҳами навистагия. Бародари азиз, ҳама ҳами шеърош ҳам вақто мо донишҷӯ будем, мехонд, мегуфт, ки инро бигирен, оҳанг дарорен. Ба Акмал Ҷумаев чанд шеърша дар оҳанг даровардагӣ буд, дар ёдум ҳастай. Хай, Худованди бузург ҷош ҷаннат шавад. Дуогӯ бошед, дуогӯ бошед дар ҳаққи устоди мо. Худованд ҷоша ҷаннат кунад. Худо нигаҳбон. Ассалому алайкум. Ман ин китоби нави ман, ки «Гирияи бесадо» ном дорад, дар зери таҳрири шоир ва нависандаи боистеъдоди тоҷик Аслиддин Одинаев дар нашриёти «Истеъдод» аз чоп баромадааст. Бо иҷозати шумо ман ҳоло як шеъри нави худро ба шумо қироат мекунам. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе тарки вафо кардам, ба ёри худ ҷафо кардам, намозамро қазо кардам. Худовандо, гунаҳгорам. Накардам қадри модарро, накардам қадри хоҳарро, накардам ёри додарро. Худовандо, гунаҳгорам. Падарҷон ёвари ман буд, ҳамеша дар бари ман буд, нафаҳмидам ман инро зуд. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе ман аз паси хӯрдан фаромӯшам бишуд мурдан, ва аз ин олам чиро бурдан? Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе айшу сурур кардам, гаҳе кибру ғурур кардам, туро аз хеш дур кардам. Худовандо, гунаҳгорам. Давидам аз қафои нафс, бимондам дар балои нафс, бимурдам аз ҷафои нафс. Худовандо, гунаҳгорам. Зи ишқи ёри бепарво шудам маҷнуни вовайло, фаромӯшам бишуд дунё. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе додам диле озор, нарафтам дидани бемор, напурсидам дили афгор. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе аз банда ранҷидам, ба ҳоли банда хандидам, зи қаҳри ту натарсидам. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе ҳақ, гаҳ дурӯғ гуфтам, ба гапи ҳақ барошуфтам, гаҳе дар сур ман хуфтам. Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе ман аз паси банда намудам ғайбату ханда, манам пеши ту шарманда. Худовандо, гунаҳгорам. Ҳама хобанду бедорам, ки зикрат бар забон орам, нигар бар чашми хунборам. Худовандо, гунаҳгорам. Ту донӣ, ман намедонам, ба ҳоли хеш ҳайронам, ки габрам ё мусулмонам. Худовандо, гунаҳгорам. Аё парвардигори ман, бихоҳам лаҳзаи мурдан, аз ин олам имон бурдан. Худовандо, гунаҳгорам. Ту донӣ, орзуи ту бувад муштоқи рӯи ту, манам дар ҷустуҷӯи ту. Худовандо, гунаҳгорам. Ман аз раҳмат умедворам.